ҳамдиёрони азиз, 17 сентябри соли 2022 ва ман қарор дорам дар боғи ҳоҷи ғуломҷон, шаҳри Турсунза, деҳаи Янгибоғ. ҳоҷи ғуломҷон анам хел ангурҳои шаҳадбори шакарборро парвариш кардааст ки бинед чӣ хел ангурҳои беҳтарини ҳусайне ки фақат дар дохили ин ангур шакар аст. мехӯреду роҳат мекунед ва ангурҳояшро аз таҳ нишонтиям дидед чӣ қадар ангурҳо ҳамонҷа ангур меравад 200-300 метр. ин ангур аз пеш худаш намешавад. барои ин ангурро парвариш кардан ҳоҷи ғуломҷон ва аҳли оилаи ӯ тобистони 50 градус гармӣ меҳнат мекунанд. ана ин ҳусайниҳое ки аллакай шакар гаштааст, қиём гаштааст. бинед зардиашро. ин хел ангур сифати аълоашро бинед. ана ҳамин хел аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ тамошо кунед меҳнати ҳоҷи ғуломҷонро. дар ҳақиқат ин кас меҳнаткаш одам, ҳаққи ҳалолқати дон мехӯрдаги одам. ана ҳамин одамо меҳнат мекунанд. ана ҳамин хел ангурзорҳоро бунёд кунед, шумо ҳам роҳат кунед. ин ангурзорро дида одам ҳавасаш мекунад, шумо ҳам ҳавасатон кунад. ҳавасатон кунаду ҳамин хел боғҳоро обод кунед, дӯстони ман, ва роҳат кунед. дидед ин ангурҳоро. калони боғро бинед, ҳусайниро бинед. 400 метр як тарафаш, 400 метр як тарафи дигар. ин ҳамаш ангури ҳусайние ки ғуломҷон парвариш карда ба воя расондааст. дар паноҳи худо бошед.